патентом тоша шуми сентябрь 2021. Пештар мисол ягон штраф дошта гиастан. Бовари дорам ки имина хедат ягон чана мефами. Салом тамошобинони канали Сомонион TJ. Мо як мавзуи нава пешкаши шумо мекунем ва баъдан ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Алакай мо эфира гузарондем ва 40 нафара соҳиби туҳфа гардонидем. Хоб мавзуи асосии имрӯзаи мо бар асоси иловаҳо ба қонун ки ахиран парламент тасвиб кард, минбаъд барои кашидани тамоку дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҷарима боло бурда мешавад. Чхеле ки медонед, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ кашидани тамоку дар ҷумҳурии Тоҷикистон манъ мебошад ва нисбати ин гуна нафарҳое ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ тамоку мекашанд, ҷарима муқаррар шудагиастай. Пештар ҷаримаш аз 72 сомон то 144 сомон буд ва тибқи иловаҳо ба қонунгузорӣ айни ҳол ҷаримаш аз 216 сомон то 360 сомон мебошад. Нафарҳое ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ сигарет мекашанд, ҷаримашон анами қадар боло рафтагиай. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон кашидани тамоку дар биноҳо, беморхонаҳо, мактаб, идораҳо, даромадгоҳҳои ва истиқоматӣ ва чанд ҷои дигар манъ мебошад. Яъне ки куҷое ки ҷои ҷамъиятӣ мебошад, кашидани тамоку манъ шудагиай ва ҷарима муқаррар кардаги ҳастанд. Хоб, тамошобинони гиромӣ, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат бошед. Дар ҳамҷо як нафара барои шумо тавсия метиём ки границаи Қазоқистон мебарад. Рақамҳош дар рӯи экран ҳастай. Зангиш бзанед, қатиш суҳбат кунед, бо нархи арзон ба граница мебарад. Як аз нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Ман 6 август 2023 Москва омадам. Патентам то 6 сентябри 2024. То охири патентам бигардам мешавад. Бале, то муҳлате ки муқаррар шудаги ҳастай патенти шумо, вале агар ки миграциони картарам то ҳамин вақт бошад. Шумо ки моҳи август омадагӣ бошед, сроки миграциони карта алакай буд мешавад. Иҷат дар назар ин чизам бигирем, бародаро. Як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон, дар бораи лату куб кардан мегуфтӣ. Одаме ки занша бизанад, ҳамин ягон ҷавобгарӣ дорад ё ин ки не? Бале, тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси ҷиноӣ аз модаи 112 то модаи 116 дар мавзӯи лату куб кардан омадагӣ ҳастай ва вобаста аз рӯе ки шумо дар чӣ ҳолат қарор додагӣ ҳастед ҳамун шаҳрванда барои лату куб кардан, баъдан тибқи ин модаҳо шаҳрванд ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида мешавад. Новобаста аз рӯе ки вай занта ё бародарта ё ки додарта лату куб кардан дар назди қонунгузорӣ ҷавобгарӣ дорад. Раҳимов нависондай. Акаи Сорбон, саволи мада атвет бетен. Чанд боре Москва рафтагим. Патент кадаги нестим. Равон мегарданда бошан. Чанд боре ки рафта бошен, и алакай бигем қонуна нақз кардан, қонун шикани ба ҳисоб мерава. Бале, бисёри нафарҳора ҳози аз аэропорт, мисол Россия дромада намонда сиян, сабабаш ҳамин мебошад ки пештар қонун шикани кардагиан. Пештар мисол ягон штраф доштаги ҳастанд. Ҳамин чизоро ҳам сабаб шида метавонад. Як аз нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Агар 17 сола бошӣ, лекин мактаба буд кардагӣ, Москва брава, работа гуфта гузашта мешавад. Дар Федератсияи Русия барои работа миграциони карта гирифтан ё барои патент гирифтан қонунгузориш аз 18 солагӣ муқаррар кардагӣ. Як аз нависондаи даъваткунӣ ба хизмат кайсар мешавад. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз моҳи октябр сар мешавад. Призови тирамоҳӣ. Як аз нависондаи бояд донед нависта намешавад. Бояд донед нависта мешавад. Ту кай нависанро ёд мегирӣ? Ай бахшиш ки мо айти совет нагирифтем, айти иҷозат нагирифтем. Агар ки ӯ қадар тра мефора бо лаҳҷаи китобӣ мисол мавзӯъ бигирӣ бахта, марамат бара китоб бихон, видеои мара тамошо накар. Видеоҳои ма барои ҳамун нафарҳое, ки сода карда мефаҳмонем то осон бифаҳманд. Оз ма агар бигирам аз рӯи кодекс бихонам, боварӣ дорам ки имина хидат ягон чиша намефаҳмӣ. Барои ҳамин як камтар фикр кун аввал, баъд бинависон. Махҳул ода боша тамошо накун видеора. Хоб, тамошобинони азиз ва гиромӣ, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.